алейкум дӯстони азизам, иншалло ки ҳаматон хуб ҳастем. имрӯз ҳамроҳи кӯдакҳо берун баромадем. рости берунам хеле гарме ки авая бояд равам. Карта вай спордагӣ будам барои дорожния ҳаст ку ҳамхали спордагӣ будам. авая бояд равам гирам времянкаша ҳозирашда метиям. баъд ки тайёр шуд 4-5 рӯз пас тайёр мешад. баъд настаяш оригинал карта метиям барои дорожния. куҷое равӣ бепула, чи метро, чи электричка, автобус, маршрутка ҳамаш бепул мешад. мода авай ҳозир рафтестем, вокзал мерем. коляскачаи майда гирифтам, гуфтам ягон автобуса, ягон маршрутка дашта равем ва велосипедем кӯдакҳои берунда бозӣ кунам. чанд буд ки хона ҳарчи автобуси калон ёфтем, коляскара ҷамъ накардему, ҳамин хеле шиштем. инфексия мерем аввал, ҳамун дорожния гуфтам картара мегирем. соцкарта ном дорад, ҳамун соцкарта як бор спордагӣ будем, документҳо гум шуд. аку бояд равем дуюм карата гирем. инҷа инфексияи мо қадар дур нест, агар пиёдаям биёем қадар дури нест. хабо аку кӯдакҳо кати будем, маршрутка кати омадем. оли даромада мефаҳмем ку чӣ мегӯянд. бо ба шумо ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам ки чӣ кор кардан дар кор, кадоме ки надошта бошад, многодетни бошад, ҳатман гирен духтаро. мо аймаи документи баромадем, ҷа ҳаво гарм, кӯдакҳо да мороженое гирифтам. оли пиёда хона мерем. инҷа гулоя бинем, чӣ хел гулои хушрӯ. рости ман гула наз мебинам. ҳамин гулоя дидам, гуфтам бе камтарак барои шумо снимат карда нишон диҳам. якта гул гирифта омадем. ҳозир гуле ки гирифтагии ман ҳозир гулаш нашукуфтай, аммо хеле истодагӣ об метиҳем, камтар ждат мекунем ки чанд рӯз пас баъд гули инам барояд. гулаш аҷоиб хушрӯай. таамҷа дидам гулаш хушрӯи калон. хулос духтаро, хай май документи ки баромадем чӣ хеле ки дидем. оли ман нишон метиҳам, ман времянка вай соцкарта якати дорожни вай гирифтам. ина духтаро, инаи коғази сафедша мебинен, ин барои метро, электричка ҳамин халиҳо ҳастай. ин картачаоша мебинен, ин барои автобус, маршрутка, ҳам хали чизо да. ин сафеда айман хали картаи вай буд, сахтак буд, гум кардем. ҳозир ин 45 рӯз мегузарад, баъд рафта бо ҳамина вай мекунем, бо мегирем. барои ино супоридан ҳамин многодетни книжка дар кора, агар ки дошта бошед ҳамна гирифта, баъд ҳамин метрискаи худата ай кӯдакот ки калон бошад, кӯдакота гирифта бурда месупорӣ барои соцкарта. гуфта муда дар кора, ҳаминоя месупорӣ. як бор месупорӣ, баъд мегӯянд дуюм карата сверкада биё, бо дуюм карата документ. агар маи документи да супорда бошӣ, госуслуга кати бо все равно дуюм карата файрод мекунанд. боз мерин оригинал документҳоя месупорӣ, баъд вай мегирӣ. баъд анами времянкара метиҳанд, 45 рӯз мегузарад, баъд оригинал метиҳанд. ба шумо метавонед ки ба ҳаваё любой ҷо метавонед рафта, чи электричка бошад, чи метро бошад, ба фикрам поездодам мумкин бошад. рости ҳозир ягон бор поезд кати нарафтем ягон ҷо ба ин картаҳо. духтаро, ҳозир бо ма бояд загрансупорӣ равам. инҷада такси ждат кардестам. оли такси ки омад, баъд шишта бо ҷои документҳо вай меравем, загрансупорӣ мерем. аввал заграна через госуслуга заявкароӣ мекунӣ, ба посольство рафта дар он ҷо месупорӣ, сурат мегириву ва месупорӣ бо чек да бояд пул супорӣ. гуфтанд ки через госуслуга кунин арзонтар меғалтад, баъд тезтарак мебиёд. ина документҳома ҳамаша гирифтам. 10 сола супориданиам духтаро, 10 сол супорам, бод нақстар мешад. духтарчаҳом дам гирифта будем, вайорам 10 сола гирифтагиам. як айни бачам 5 солаю, ай дута духтарам 10 сола. акнун худам тоҷикӣ доштам, нагирифтагӣ будам. ҳолам вақт ҳаст, 2 соли дига вақт дораду, лекин барои ҳамин раҳҳо гуфта намешад. яке ки рафта осон омада натони гражданство ки дошта бошед, бо осонтаракай ҳамун
заграни вай российский дошта бошӣ осонтаракай. Хулос духтаро хона ки рафтам баъд дар бораш нақл мекунам. Якбора магазин даромада бачаҷонамда михел либосои тунука гирифтам. Ҳаво ки гарм ки ҳаст надоштем, хеле шортикча майкача надошт. баъд яктай амино гирифтам, гуфтам кай вақте ки бозор рафтам боз барои кӯтакҳо мехарам. баъд бо дабораи вай гуфтаниям загран гуфтаниям рафтам телефонам рости госуслуга кати чихеле ки заявка додем нашудак. бо дюйм карата обратно роӣ каданма инфесе рафтам да уҷа заявка додам. Инҷа омада сурат гирифтам. баъд пешаки политсия гирифтан, гуфтан ки кай вақте ки дар кор шуд мо шумода занг мезанем, баъд биёен пулаша супорен. Гуфта бо ҳамин хел госуслугада смс омад ки пулаша супоридан дар кор. барои ҳамин кай вақте ки тайёр шудак ҳамаш вай шуд, ман дар бораи ҳамин супориданаш боз мегӯям ки чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел документ дар кор гуфта. баъд шумоам духтаро кадоме ки супордагӣ набошад шумоам рафта супорен. чӣ хеле ки мебинед ман камтарак барои ужина фунҷоза карданиям. ба гӯшти гов тайёр мекунам. баргалски надоштам, помидор, сабзӣ ва гӯшти гов. Камтарак соевый соус да ҳамин ваяш тафт доданаш дохтам. боз намак, ҳамин хел чизо хай приправаё дохтаму. баъд ман 2 дона ҳамин хел фунҷозаро оби ҷӯшда тар кардам. ваям тайёр шуда истодааст. ман аз ме вай мешам зирбак мешам. рости гӯшти мурғ катиам нағзтару гӯшти гов кати якум бор кадестам. Намедунам азаш чӣ хел меомада бошад. иншалло ки ба маззаи ҳатман тайёр кунед. кадоме ки гӯшти гов кати кардагӣ набошад ҳатман тайёр кунед. рости бениҳоят ба мазза мешад. ина қариб тайёр шудак. ҳамин хел ҳамашро якҷоя мекунем духтаро. да ҳамин сковородкаам бошад якҷоя мекунем, ё ки метавонед ки ҳамон косае ки оби ҳамин вай макарони фунҷозаро гирифта резеду баъд ин дозед. рости аҷоиб маззаш ба мазза шудагия ҳатман тайёр кунед. ба ҳамин влогамро ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизам, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон. то влогҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.